ҳукми намозхондани мардон дар пушти занон дар ҳангоми зарурат савол намозхондани мардон дар пушти занон ва ё дар паҳлӯи онон чӣ ҳукм дорад ҷавоб амду сано ба алло субҳанаҳу ватаал машрӯъ ин аст ки дар масҷидҳо сафҳои мардон пеш аз занон бошад ва сафҳои занон дар пушти мардон бошад ҳар ҷое агар занон дар қафои мардон намоз гузоранд ҳамин машруъ аст ва ин воҷиб аст аммо агар зарурате пеш ояд масалан дар айёми ҳаҷҷ ва мавсимҳои ҳаҷҷ дар масҷиди набавӣ ва ё масҷидулҳаром гӯё занон дар тарафи рост ё чап ва ё дар пеши мардони намозгузор қарор мегиранд ин ба намози мардон ҳеҷ зараре надорад ва намозашон дуруст аст ҳатто агар занон дар тарафи пеш рост ва ё чапи мардон бошанд ин бароятон ҳеҷ зараре надорад аммо суннат машрӯъ ва воҷиб ин аст ки занон дар пушти мардони намозгузор бошанд поёни сухан